Нявози омада мо бе ягон предупреждение ки мо гап зана ки ҳамин рӯз мо чапа мекунем омада ҳама чиз моро чапа кардан мо дар зарари беҳади бад калон ҷое ки дар мағоза якум метави мағозаи бо худам будад ман ҳама ма қариб $40,000 ремонт карда ину ман бигем $150,000 ҷӯ ма бор буд ҳама чиз ман ҳама бор кардем ҳама пури лои гап дар бораи тағабозӣ меравад. бале тағабозӣ. Ин ширкати сохтмонӣ чиye номаш? Ширкати сохтмонӣ Тоҷ Меъморай. Чӣ? Тоҷ Меъмор. Тоҷ Меъмор. Ай ки аст соҳиби мулк? Соҳиби мулки соҳибиш Ҳоҷи Халил Гуфтанӣ, раиси мошинбозор. Ака икром дар кора. Ам берунуда якайҷа. Мо оз яйҷа роҳӣ кан гуфтан иҷа. ҳақиқат куҷо аст намедонам ҷониби ҳоҷи Меъмор ҷониби сохтмони Сагдияна ҳар чӣ мо мебарад ҷониби бародари мо ана аст ки соҳиб мулк аст. худо кунад ки ҳақ ба ҳақдор бирасад ҳар куҷо ки ҳақиқат ҳаст.